ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин доруҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар доруҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки доруҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед. аллакай имрӯз дар Грозни турнири ACA Young Eagles 26 баргузор мегардад ки дар он ду варзигари тоҷик баромад хоҳанд кард. варзигари тоҷик Фазлиддин Обидов бо рекорди 6-2 зидди варзигари чечен Али Сулеймонов бо рекорди 5-1 дар вазни сабук ва варзигари дигари тоҷик Шерзод Қаюмов бо рекорди 6-4 зидди варзигар аз Русия Микаил Ҳусейнов бо рекорди 3-1 дар вазни 61 кг. турнир аз соати 14:00 ба вақти Москва ва 16:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаи Шерзод ҳафтум муҳорибаи турнир мешавад, а муҳорибаи Фазлиддин Обидов боша 14-ум муҳорибаи турнир. пахши мустақими турнирро дар сайфаи расмии ACA тамошо карда метонед. бояд ки пахши мустақими ин турнир бепул бошад. ҳамчунин мо кӯшиш мекунем ки ссилкаи пахши мустақимро дар телеграм-канали Паҳлавон пешкаш шумо кунем. дӯстон, мо ваъда намедиҳем. худатон медонед ки ACA ҷиддӣ сахт гирифта истодаанд ва турнирҳои онҳоро бепул тамошо кардан хеле душвор аст. барои ҳамин мо ваъда намедиҳем, лекин кӯшиш мекунем ки ссилкаи бепули пахши мустақимро пайдо карда пешкаш шумо кунем. ссилкаи телеграм-канали Паҳлавон дар описани видео. а ба варзигарони тоҷик боша муваффақият ва танҳо ғалаба орзумандем. яке аз ҷанговарони топи вазни нимёнаи UFC Шавқат Раҳмонов гуфт ки зидди ӯ ягон кас ҷангидан намехоҳад ва ҳамчунин ӯ ба ду ҷанговар визов дод. ассалому алайкум. ҳозир дар ҳадафи ман ду ҷанговар ҳаст. яктае аз онҳо аллакай аз муҳориба зидди ман отказ кард, а дуюмаш боша тасдиқ карда истодааст ки барои ҷанг бо любой кас омода аст. Ли Ҷинглиан, маршал ва муҳорибаро қабул кун. Нил Магни, ту гуфтӣ ки омодаӣ ки бо любой кас муҳориба гузаронӣ. биё ин корро ташкил кунем. агар ки ба Ли Ҷинглиан мардӣ нарасад ва ӯ отказ кунад, навиштааст Раҳмонов. хотиррасон мекунем ки Шавқат Раҳмонов ҷанговари бебоғ буда рекорди 15-0 дорад ва ҳамаи ғалабаҳояшро фавран ба даст овардааст. дар UFC 3 муҳориба гузарондааст ва айни замон дар рейтинги вазни нимёнаи UFC дар ҷои 15-ум қарор дорад. дӯстон, агар дар ёд дошта бошанд, чанд рӯз пеш мо навор карда будем ва дар ҳамон навор гуфта будем ки ташкилоти PFL турнирҳо ва иштирокчиёни мавсими нави худро нишон доданд ва дар он варзигари тоҷик Лоиқ Раҷабов набуд. шаби гузашта сомонаи варзиши Big Punches дар саҳифаи инстаграми худ хабар доданд ки айни замон корҳои Лоиқ ва PFL нофаҳмоянд ва шояд ки мо Лоиқ Раҷабовро дар гран-прии мавсими соли 2022 набинем, чунки карди ҷанговарони вазни сабук аллакай пур шудааст, а Лоиқ Раҷабов бошад дар он ҷо нест. ва аз ҳамин ҷо савол пайдо мешавад дӯстон, ки акнун Лоиқ Раҷабов дар куҷо баромад карда метонад ва агар мо шартномаи ӯро бо PFL ба назар гирем, пас барои Лоиқ бо дигар ташкилот барои якчанд муҳориба шартнома бастан душвор хоҳад шуд. ва акнун мебинем ки аз дасти менеҷери ӯ Али Абдулазиз чӣ корҳо меояд. дӯстон, худи шумо Лоиқ Раҷабовро дар кадом ташкилот дидан мехостед? ҳатман фикротона дар комментария нависед. яке аз ситораҳои вазни 61 килограмми UFC Шон Омели гуфт ки чемпион Алҷамин Стерлинг дар муҳориба зидди Пётр Ян бояд ки бо дигар нақша барояд, вагарна ӯро шаби дароз интизор аст. Стерлинг ҷанговари хатарнок аст. ман фикр мекунам ки дар ин реванш ӯ ба муҳориба бо дигар нақша мебарояд. ӯро ё ин ки боз ҳам сахттар мезананд, ё ин ки ин муҳорибаи тамоман дигар хоҳад шуд. ҳозир барои ман хеле шавқовар аст дидан ки ин муҳориба чӣ гуна мегузарад, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки реванш байни Алҷамин Стерлинг ва Пётр Ян аллакай шаби 9 ба 10 апрел дар турнири UFC 273 баргузор мегардад ва дуюм муҳорибаи асосии турнир хоҳад шуд. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман фикротонро нависед, дар канал обуна шавед то бо зид хонободу сарбаланд бошед.